Салом алейкум бародаро, подписчикои канали ТВ Гултепа, халқи дуруни YouTube ҳамада салом алейкум. Рамазон як бори дига барои ҳама муборак боша бародаро. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Бародаро, ма ин видеора медонем барои чӣ кардам. Як конкурс карда будем мо. Где-то 2-3 ҳафта пеш буд як конкурса ки ма иддаъ кардем. Хай худоро шукр ки соз гузарондемаш. Билети мо бепул буд бародаро. Билетомон бепул буд. Кадоме ки тонис омад падаркаша гирифт аймиҷа натонастагиша ҳамаша доставка кардем, рӯӣ кардем ба манзилшона. Анам хеле бародаро бо хай нами бачаҳако бисёр комментария нависондестанд ки ака конкурси дуюм тасар кун, конкурси дуюм тасар кун. Мо конкурса карда будем, билетҳоро уже нависондем, тиёр кардем бародаро. Билетҳоро хай гирифтану кам. И конкурси морам бепулай. Билетҳомон бепулай кам гирифтаншона. Бозе ай сабаби карантин будан. Гуфтем хай билетҳо тамом шава, баъд конкурса сар кунем ки бисёр нависондестанд комментарияда ки ака конкурси дуюма сарш кун. Хай ма хостам ки ҳаматонда бугум ки бародаро мо иншаллоҳ ҳамаи рӯзои наздикӣ қатъӣ чанд билети дига мемона фурӯхта бесум вай мекунем. Хайрая нагирифтиян ози ҳамаша успеҳ накардиян бигиран. Барои ҳамин насиб боша ки вайша дига тақсим намекунем билета. Ба ҳамин рӯзои наздик конкурса сарш мекунем. Конкурси мода падаркҳои ништиякай. Бародарои падаркҳо ҳамаш сюрпризай. Ҳамун рӯз конкурса тамошо карден, баъд падаркҳоро мебинен. Кадоме ки тамошо мекуна ё ки кадоме ки мехоҳад билет гира, пушаймон намешава. Билетҳои ништияк мондагием, конкурс вай падаркҳои ништияк мондагием. Короче ай сабабе ки ози медонен ҳамада ки почти дар ҳама ҷо карантинаем, ҳеҷ ка омадан наметавона. Мо ин конкурса бародаро дар чӣ мегзаронем, дар як ҳолате ки ҳеҷ ки нестай прямои эфира ҳуй метиҳем. Конкурса мегзаронем. Билети кадоме ки чӣ хеле биромад мегемш ки мисол ба фалон ҷора биё ё ки кадомеро рӯӣ мекунӣ, биёя билета ҳамо коди билета, номерои телефонта нишон тия, падарката бигира бирава бурди ту да худат насиб куна. Ягон бурд мода дар кор нестай. Бародаро, як чизи дига бугумтон ки дар ин конкурси мо ба тоҷикӣ чанд 500,000 рубли русӣ хеле вай кардаги конверт кардагӣ мондагиай. Кадоме ки насибуш дода боша мебира, баъд мошинакҳои тенҷ мондагиай. Бисёр чизҳои сюрприз мо бисёр дорем бародаро. Хай кадомет ки метавонед дар ҳамин муддати 2-3 рӯз аввал конкурси дигари мора призш камаз буд, главный приз бидроен тамошо кунем бародаро, ки бо комментарияда гапи бемаъне нанависонен. Ҳамаша як бор тамошо кун нафаҳмидӣ, дуюм бор тамошо кун нафаҳмидӣ, комментариёша бихон ки уҷа чӣ гапай, баъд билет бигиру баъд вай кун. Вақти хита бисанҷӣ. Просто так медрой ҳарчи менависонӣ, ягон гапи бемаъне дар кор нестай. Ва билетҳои мо бесума, як билет зиёд намефурӯшем. Ҳар одамда як билет. Боқӣ дар паноҳи худованд бошен. Рӯзи конкурса ҳама ждат кунен. Рӯзи конкурса бо мегум насиб боша, агар ки конкурса сар кардем, бо мегум ки мисол як видеочаи як минутай, 2 минутай рӯӣ мекунам ютубда, мегум ки бародаро нами фалон рӯз конкурси мо сар мешава ба пеш. Худованд ҳамата нигаҳбон боша.